ورزش این برای من تمام زندگی هستی، معنای زندگی من این ورزش است. من خودم را به ورزش تصور کردن نمیتوانم. ҳамин гуна оғоз меёбад ҳар як рӯзи тамрини Ватансултон Шакаршоева. муҳаббати ӯ ба гӯштини тарзи озод аз наврасӣ реша гирифтааст. он вақт ин танҳо як машғулияти оддӣ менамуд, аммо маҳз ҳамин қадамҳои нахустин роҳи ояндаи ӯро муайян карданд. من از خردسالی در بین پسربچه‌ها بسیار بودم. در عائله که یک فرزند هستم مثل پسربچه‌ها شدم و ورزش را آنقدر بر وقت سر نکردم. در صنف 10 و 11 شروع کردم. بعد یک دوستم به من توصیه داد که تو رو تو لایق هستی، تو میتوانی در همین نمود گوشتین قهرمان شوی. در طول 6-7 سال میشه که من در این نمود مشق ورزی میکنم. در اول خیلی مشکل برای با پسران مشق تمرین کردن، قوه پسران دیگر است. در اول خیلی مشکل بود و با مرور وقت به این نمود اومده تمرین کرده فهمیدم که من لایق همین هستم و من میتوانم که قهرمان شوم. وطنسلطان یگانه دختر در خانواده ما هست. وقتی که گفت که من به مشق تمرین میرم، من خواهش نداشتم که به مشق تمرین بروم، زیرا بسیار خواست و وی کرده زاره و چی داشته و من گفتم شکی خیلی مایلی برای به مشق تمرین کرده. ایوجا اومده بسیار خرسند و من گفتم که خیلی مایلی اجازتش دادم که به مشق تمرین بروم. имрӯз Ватансултон ягона духтари тоҷик аст ки дар риштаи гӯштини тарзи озод фаъолият намуда тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ менамояд. ӯ аз соли 2019 ба машқу тамрин оғоз кард. аз ҳамон рӯз мақсади ӯ танҳо бо меҳнати алол ба даст овардани дастовардҳои баланд дониста мешуд. мутаассифона дар ин намуд танҳо ман як духтар будам ки آمدم مشق ورزی کردم و طول 1-2-3 سال می شود که دخترکان شوقمند شده به این نمود آمدند. تا حال کسی تاجیکستان رو در عرصه بین المللی معرفی کرده نیست. مادرم وادار ساخت به خاطر که ما از عائله نه اونقدر ثروتمند هستیم و من میخواستم قهرمان شوم و تمام شرایط رو به مادرم مهیا سازم. از همین سبب من در پیش خود مقصد گذاشتم که مشق ورزی کرده قهرمان شده و مادرم رو صاحب همه چیز میکنم. لحظه مهم بود که وی با مشقش نروه. چی کاری باشه که کارش میپرتایه و با مشق تمرینش حتما میروه. همه وقت گپ من بیرون نمیبراید. به جای میرود ای من اجازت میگیرد و میرود. شکرشو و وطنسلطان یگانه دختری است که با تالار آمده مشق تمرین کرده است. یکم سالی که با مشق تمرین آمد او از نزدیکی گوشتین برخوردار شد و تا این حالت تا این وقت مشق تمرین کرده رفته است. аллакай соли 2020 аввалин мусобиқаи байналмилалии ӯ дар давлати Ҳиндустон баргузор гардид. гарчанде ҷои панҷумро ишғол кард, ин натиҷа оғози роҳи пурифтихори варзишии ӯ гардид. ҳар мусобиқа барои ӯ таҷриба, ҳар шикаст дарси нав ва ҳар пирӯзӣ қадаме ба сӯи орзуҳо буд. ин хеле мусобиқаи даҳшатнок буд ки ман таҷриба надоштам. اولین بار بود که در چنین مسابقه بین المللی اشتراک نمودم و این یک سوال بود، یک ترس در وجودت پیدا می شود که هیچ نگفته نیست.
соли 2021 ӯ барои дарёфти роҳхат ба бозиҳои олимпӣ дар Қазоқистон рақобат кард, аммо тақдир имтиҳони сахтеро пеш овард. Китфаш осеб дид. Барои ҳар варзишгар чунин лаҳза метавонад поёни роҳ бошад, вале барои Ватансултон ин танҳо оғози муборизаи нав гардид. баъд аз он рохати бозиҳои олимпӣ буд ки дар шаҳри Алмата рақибам давлати Қирғизистон буд ки дар он ҷо китфам осеб дид ва ман аз он мусобиқот маҳрум гаштам. ва вақте ки фаҳмидам китфаш осеб дидай, ҳай ман ҳамчун модар дар ташвиш будам. Тариқи телефонӣ ба ӯ гап задам, гуфт ки модар гуфт китфам буромадагӣ ҳай. ба ман дилбардориш кардам ки гуфтам ки хай и карат шикаст хӯрдӣ, бо дофи дигар бо ҷои ҳавала мегирӣ. пас аз барқароршавӣ ӯ боз ба майдони гӯштин баргашт. соли 2023 дар бозиҳои осиёӣ ба пирӯзӣ ноил нагардид, аммо рӯҳафтода нашуд. бо иродаи қавӣ дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Тошканд медали тилло ба даст овард. баъдан дар шаҳри Бурятия соҳиби ҷои дуюм гардид. соли 2026 бошад, дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Қирғизистон ҷои сеюмро ишғол намуд. аз ҳисобе ки дар ин толор духтар кам ҳаст, ҳамин кам таҷрибааш камтар сустарак буд. ҳозир тайёрияш хеле хуб аст ки аз пеш мусобиқааст барои рохат барои Олимпиада 2028 ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мезгардад, дар он ҷо тайёрия дида шудем. барои духтар ана ки мушкил аст, не ки он машқу таъмин мекунад ба мушкилот нигоҳ накарда машқу таъмин карда ва тавор афзода. баъд аз он бозиҳои осиёӣ буд дар чин ки ба ҳарифи худам бохтам, аз давлати Тайпе буд. баъд аз он як мусобиқаи байналмилалӣ буд ки дар шаҳри Тошканд сазовори ҷои аввал гаштам. дар он ҷо давлатҳо хеле пурқувват буданд, аз Қирғизистон, Қазоқистон, Осиёи миёна буд ки дар он ҷо ман қувваозмоӣ карда дар вазни 50 килограмм ва дар он ҷо ба ҳарифони худ ғолиб омада сазовори ҷои якум гаштам. дар паси ҳар дастоварди ӯ муҳаббати модар меистад. модар ҳамеша пуштибони роҳбалади Ватансултон буда, дар лаҳзаҳои душвор ба ӯ нерӯ ва умед мебахшад. ин дастгирӣ барои варзишгар сарчашмаи илҳом аст. мешнавам вазъиятҳо. қабул. зиндагии Ватансултон танҳо бо варзиш маҳдуд намешавад. ӯ ҳамзамон 2 сол боз дар отряди таъиноти махсуси қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда, бо масъулият, интизом ва садоқат вазифаи худро иҷро мекунад.
шакарчои ватансултон тӯли 2 сол мешавад ки дар ҳамин қисми ҳарбӣ 0119 қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатӣ амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон кор ва фаъолият мекунад. беғарз аз ҳамин кори ҳамарӯзае ки дар фаъолияти кориш бо бағар аз ин дар варзишгар аст, дар барои омодагии мусобиқаҳои варзишӣ чӣ дар дуруни ҷумҳурии тоҷикистон чӣ аз беруни ҷумҳурии тоҷикистон омодагии худро дида истодааст. ҳамин мушкилӣ нигоҳ накарда ҳамарӯза кор фаъолияти худро нишон дода ба ғарз аз ин корияш дар мусобиқаҳои варзишӣ бе ягон дар сатҳи баланд иштирок мекунад. ҳама рӯза аз соати 8 то соати 10 мо як гурӯҳ ҷавонон барои омодагии мусобиқаҳои варзишӣ ки дар байни сохторҳои қудратӣ баргузор мегардад ҳама рӯза аз соати 8 то соати 10:00 дар ҳамин толори варзишӣ омодагӣ мебинанд. ҳамкоронаш ӯро ҳамчун шахси хоксор, масъулиятшинос ва меҳнатдӯст мешиносанд. имрӯз Ватансултон Шакаршоева бо ҳар қадами худ исбот мекунад, ки духтари тоҷик метавонад бо иродаи мустаҳкам, заҳмати пайваста ва муҳаббат ба ватан ба қуллаҳои баланд расад. дар муносибат бо ҳамкорон, бо хизматчиёни ҳарбӣ, қисми ҳарбии 0119 бо сарбозон меҳрубонона рафтор намуда таҷрибаи худро ба онҳо меомӯзонад. худро ҳамчун варзишгари бо таҷриба, пурмасъул ва дар ҳамаи чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ дар варзишгоҳҳо иштирок намуда, дар ҷойҳои намунавӣ ишғол намуда худро ҳамчун варзишгари фаъол муаррифӣ намудааст ва дар қушунҳои сарҳадӣ ҳамчун афсари ботаҷриба, меҳрубон ва дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунад. дар корҳои варзишиаш муваффақиятҳои беназирро орзу мандам. Шакаршоева худро дар рафти корӣ ҳамчун коргар, ҳамчун пешсаф кор ва фаъолият мекунад. дар оянда мо таманно дорем ки ҳамин хел ҷавонзану писарон омада дар сафи қушунҳои сарҳадӣ хизмат кунанду обрӯи қушунҳои сарҳадӣ ва парчами миллати ҷумҳурии тоҷикистонро баланд гардонанд. то ин лаҳза нақша дорам ки рохати бозии олимпиро ба даст орам ва дар пеш аз чемпионати бозии осиёӣ аст ки дар Япония баргузор мегардад, ҷопон тайёрӣ дидастам. нав дар Қирғизистон дар машқҳои дастаҷамона будам. шояд пеши роҳи ӯ боз пур аз озмоишҳо бошад, аммо муҳим он аст ки ӯ ҳаргиз аз мубориза даст намекашад, зеро пирӯзии ҳақиқӣ танҳо гирифтани медал нест, балки тавони пас аз ҳар шикаст аз нав бархостан аст. мо низ ба ин гурдофарид дар фаъолияти варзишиаш комёбиҳои нав ба навро таманно дорем.